ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман рӯзи сешанберо дӯст медоштум, вале ки мара гуфтанд ки рӯзи душанбеам рӯзи нағз, рӯзи сешанбе монда оилукои атомӣ ҳар ҳафта мегузашт, вале имрӯз гуфтанд ки рӯзи душанбеам мешавад дида ки чанд сум кор кардӣ. ҳозир омадам дидим ман 6800 рубле ҳамин ҳафта кор кардам. видеои дигада ман мегӯм ки дар як моҳ ман чанд сум кор кардагим. ҳамин ҳафта 6800 рубле кор кардам. пули кам мумкин дар назари шумо бошад, вале бидоне ки дар ин моҳ ман умуман харид кардаги нестам атомӣ, барои ки дар атомӣ дар 6 моҳ як бор харид мекунӣ ва самараи ҳамун аввали харидагита моҳҳои дига мебинӣ, яъне оилик аллакай туда бехарид мебиёяд. чӣ хеле ки медонед дар ҷа лични балотон намесӯзад, аз званиёт намеғалтӣ. ана касоне ки мехоҳед дар ширкати атоми қати мо кор кунед, марҳамат, рақамҳо дар рӯи экран бинависед. ман оиди кор шуморо пурра мефаҳмонам. беҳад кори осонай. вай намехоҳед сешанбера ждат мекунед, душанбера ждат мекунед, соҳиби маошҳои нағз мешавед. рақамҳо дар рӯи экран. агар хоҳӣ ҳамроҳи мо кор кардан, ҳатман бинавис. салому алайкум дӯстои азиз, ирӯз мо қатиёчам магазини Шаҳрёр рафтастем бо тавсияи Раҳмоналӣ. мехостем ярда чӣ гирем. Раҳмоналӣ гуфтам ҷода арзона, анами магазини Шаҳрёр раве тарафи Глазной. дӯстои азиз, мо дар Термакс дар кор буд. Раҳмоналӣ гуфт анамҷа хари арзона, рекламаҳо туда суда действительно арзон буд, 1200 сомон. амҷа гирифтем Термакса, баъд очам бо якта дига сакаважи малка гирифтак, вале ки мо ба назар нагирифтем ки дар ҷое ки ин магазин воқеа такси нест. вабше касе ки мошин надорад нисаветую ай ҳамин магазин ягон чи харидан. дӯстои азиз, барое ки шумо ай пеши иҷа ягон такси намеёвед ки боротона бор кунед баре. таксиҳои зард хеле борое ки объёмшон калона намегиранд. ай ҳамин магазин Шаҳрёр, ранги мо бе мошин боша ҳеҷ вақт ҳичи нахаред, барое ки такси нест. анаиқа ждат кардем, учам ждата ҷош дарка ҷои шиштан нест, хай такси папучи нест, масад корвон дига ҷода таксиҳои караван астай. ай ждата дӯсто ячи шидем. любой мошина ман мекунем то центра мо бояд баремонем ку не мо сюда меравем туда-сюда. вақте бозори битавая техника ягон ҷо мехарӣ, хай волна ҷо доставкаи хича дора, не ки ана хеле бозорои Султони Кабир, Кормон пешошонда пури ҷои таксиҳое ки хеле ҳастанд, таксиҳои зард не хеле ки борта мебаранд. беҳад азоб кашидем, дар ҳамиҷа ждат кардем. баъд дар калаи кадуи хусият расид ки 33 ана боркашон гуфтани хизматрасонӣ дорад ва ман ҳамон 33 занг задам, я такси караван рӯй кард. ай ҳамин проблема халос шудем. дӯстони азиз, амирӯз аз саҳар корои вақтшон нарафтаиста буд. соат 2 шида ҳама корҳои дамихе. ягон кор бо муваффақият ба анҷом нарасида. ждат дорум дар ҷа Дилафрӯза қати Раҳмоналӣ. дӯстои азиз, ман гуфтам ки аз саҳар корои ман то ба охир намегира. ирӯз действительно ҳамихе шид. ма бояд помещение аренда мегирифтем. вақте ки занг задем, гуфт ки ман дорум ҷои майда, нарх наво ҳамаша кардем. ҳозир имбора омадем занг мезанем, ман 500 квадрат ҷои майда дига надорум. 500 квадрат ай ҷои мо мегӯем 500 квадрат чӣ кор мекунем? оҷа ягон школа мекушоем дар 500 квадрати то ё ягон цум мекушоем. хулоса намхели мо дар як ҷои нормални дар кораи районои Саховат молодёжный театр ки помещение аренда гирем барои борои тозон ва атомӣ. дӯстои азиз, хай настроениям набуд. Дилафрӯз омад қати Раҳмоналӣ. не бошмочкидек мега настроениям шид. ана ждат бо мара гирифтан овардан. иш зоир ошхирӣ мебурда як ҷои одамора. ман гуфтам ман пасарам ва дардора. аз саҳар ман хешидам да, вале ман история аз саҳара дар хона шумо дарақом мекунем чӣ хешид. пеш зоир овардан. зоир қати ошхирӣ мерем гуфтан. ман бояд спитамин банк бирам. короче далиши рӯза бине ки ба чӣ анҷом мешава рӯзи нобарори ман. неста зоир омад. ман уже як ходоб харидани будам, нагира ман гуфтам ларзан гирифта.
ها بیا میه بیا پریوت 15 تا میشه کار نداره دوستای عزیز زویر ما را آورد اوش افغانی ارزانه برای زویر این مینا همینجا را انتخاب کرد از میبینین که سه پارس آش چانس میشوه و چرا کسی میگه که دیلافروز نه کار عملی از ما دوستای عزیز شما میتونید که ویتامین بانک مودم چی تو فکر کرد همون پاکتی ویتامین بانک کوفتستیان لطفا همین پاکتی ویتامین بانک ایسروی که من نشون تیم اوش افغانی سکیفته تلفونه ما نمیدونم موقع استم پاکت نشون تیم از ماش مونده نشون میتونیم که مود ویتامین بانک چی پدر عزیز این از ویتامین بانک مود پاکتик داده ежедневники с витамин бонкой دوستو بعدن ручка каран камтарак одаму қатимон دوستو عزیز اهمیت نداره бакали с витамин бонк ай бонки аввалия доштум бакал я 10 та с витамин бонк надоштум вай нахали қоғозакоиро ма администратори тозонда падарка мекунам вай нахали кашилёки ки оянда бояд припул шава баъд бо блокнотик ҳама чек набурмо ичи боша айфон пуштаки зараникаку не вая батарея чира меандози карта хаба иҷа карочи о ана ми чиз мода беҳад чизи даркорӣ буд с витамин бонк это то что нам нужно календар ними мо ҳам рафта боша яки нақс чун раҳмат с витамин бонк барои падарҳотон алоқа дорем ана с витамин бонк омадем дар бараш оши афғонӣ буда дӯстои азиз мо сразу оши афғонӣ омадем зоира ми авторский музикош қад безорум кард рамали мега ки зоиранам хеле аз зиндаги ма то сурат мегира то видео мекуна баъд мо мехӯрем таърих гувоҳ аст оша хӯрдан дӯстои азиз мо станав кардем чи пиёда зоири набо урсувурдистаимо тарафи милана мода иҷасал қилай об ирнав кардем севай ҳамунҷа диди дил бечора гишна сева дид то хӯрда омадем ёвар дилафрӯз сев выбор кардаста севои ҳамсоя борам каданам инҷа замин дамонам бета анамҷа меги бор бадаст бади дастат бахалтит бахалта охи бо бо проблемаи зарари дӯстои азиз нигоҳ кунем барои заминҷунбӣ фармонда саки чико кунем диди чихед дар заминҷунбӣ короче инструксияи заминҷунбӣ наби 8 секунда чихешида гуфтаи зинапояда набесте ҷояда бесте рафтем хай медонен хая як ҷо бестедад гуфтае ки ай ҳама ҷои ноустувор зинапояй мақсад зинапояда набесте ҳаво софу беғубор шуд